хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилии тоҷикистон омода аст ба ҳамза тиллозода ва мижгона зайниддинова, набира ва келини Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ, дар кӯтоҳтарин фурсат шиносномаи хориҷӣ таҳия кунанд. мижгона Зайниддинова, модари Ҳамза Тиллозода, гуфт ҳамаи асноди зарурӣ барои таҳияи шиносномаи хориҷиро ба ин ниҳоди масъул супурдаанд. ваъда доданд ки 2 рӯз пас ҳуҷҷатҳои шумо тайёр мешавад, шумо худока мебаред ва мо кӯмак карда истодем. ҳамза Тиллозодаи 4-сола дар моҳи март дар Душанбе ҷарроҳӣ шуд, аммо волидайн мегӯянд вазъи сиҳатиаш ваҳимтар мешавад. модари Ҳамза гуфт ба хотири заифии ҷисми кӯдакаш аз истифодаи кимиёдармонӣ ва идомаи табобат дар Тоҷикистон ихтиёран даст кашиданд. аммо ба кадом кишвари хориҷӣ барои табобат интиқол додани Ҳамзаро ҳанӯз мушаххас намегӯянд. аз худаи худ ва домоди худ мо илтимос мекунем ки ҳамин набирамаро ба сиёсати корҳои давлатӣ дахолат накунанд. агар ки хоҳанд ки набирашон шифои васт, ба мо маблағ дар кор аст ки онро ба он давлати хориҷӣ рой кунем. вазорати тандурустии Тоҷикистон таъйид кард ки модари Ҳамза Тиллозода аз идомаи табобати фарзандаш дар Тоҷикистон даст кашидааст. ин кӯдак дараҷаи паҳнгаштаи бемории саратон дорад, мефаҳмед? дараҷаи 4 дорад. баъд вай куҷо мо вай равон кунем? дараҷаи 4 дорад. бо падару модараш муассисаҳои тандурустӣ мана маркази илмии саратоншиносии худи ва ё бояд корбарӣ кунанд. ина фаҳмондагиам, медонам пешу табор, лекин ва ё худашон ҳамчун падару модар намехоҳанд инро қабул кунанд, мефаҳмед? ин як дар ҳамин ҳол мақомоти Тоҷикистон мегӯянд онҳо барои ба хориҷи кишвар барои табобат фиристодани Ҳамза Тиллозода зид нестанд. барои асарҳои давлатӣ убур кардан нисбати ҳамон кӯдаки 4сола ягон кас ба мо муроҷиат кардаги нест, на модараш Мижгона Зайниддинова, на ягон хештаборонаш. дар мадди аввал бояд ҳуҷҷатҳое ки барои убури сарҳаи давлатӣ доранд, яъне ки раводити ҳамон кишваре ки сафар мекунад ва шиносномае ки бошад, бояд ҳамонро бояд тезтар дуруст карда омада аз сарҳаи давлатӣ убур кунад. ягон хел монеа нисбати ягон шаҳрванд дар ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд надорад. наздикони Ҳамза Тиллозода умед доранд ки пас аз таҳияи асноди зарурӣ ин кӯдаки маъсумро дар хориҷи кишвар табобат карда ва дубора ба Тоҷикистон баргарданд.